салому алайкум бародарони азиз. дар видеои имрӯза мо ба шумо чӣ хеле тема сохтан дар телеграма нишон медиҳам. ина дар канали телеграммо мепартум ҳамун бота чӣ хеле ки дисем бародарони азиз. ями силкаи каналмона бародарон ҳатман дар омада подписатсия кунед. бародарони азиз, ями ботро силкаша дар канали телеграм мепартам бародарон медроин. аз инҷа аввал старт я бародарон чӣ хеле ки дестем. акнун аз инҷо ба онҳо бояд мо сурат равон кунем. ями сурат озимо рӯя мекунем ша. чӣ хеле ки дестем. ина бо мо ё сурати дигар рӯя кард. аз инҷо мо бародарони азиз метавонем дар ҳамун темамон ҳар хел ранг бимонем. дар инҷо бояд се ранга бигирем. ман якум, сеюм, панҷма мегирам. акнун аз земара меҷиқем. аз тема ина чӣ хеле ки дестем бародарон. ина темаи мо соз шид. ози суратшам рӯя мекунем бародарон. чӣ хеле ки дестем бародарони азиз. ина темаи мо ози нав худмон сохтем ша бародарон. ози ба ҳамун тема дохил мешавем бародарон. аз инҷо ба ина бародарони азиз чӣ хеле ки дестем. телеграммо темаш иваз шид. бародарони азиз, агар видео маъқул шуда бошад лайк кунед, подписатсия кунед.